ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷиксрой, бо шумои Мустаиму Муҳаммад. Инак мегзарем абзори хонаи навбатида. Хона 152 квадратай по полу. Айдаси чапмон сраза меҳмонхонаи мардона, меҳмонхона 8 басай, потолокаш натижной, пол ламинат. бародаро, абои хона як рулонаш 290 сомон гирифтагем, ламинатмон квадратча 90 сомон, натижноимон 180 сомон квадратча гирифтем. натижнои 3D меша натижнои простой мақсад 90 сомон аднатони. Инаи калидорам холам натижноиш 3D. Ойнае ки дар шумо дар стена мебинед, ойна як квадраташ 540 сом, 500 сом ҳар хелаи. Во мерем далши. Истиҷа абояи деволе ки шумо мебинед, ҷа пай телевизора, ин абои 3D. Хонаи рӯбарумон кухняи мо ина ҳозир свеча гиром мекунем. Ина бародари кухняи мо. Мерем далши. Айдасти ростмон дута спальня, айдасти чапмон спальни детский, зали занона, меҳмонхонаи занона, ҳамон туалети обши барои меҳмоно, кӯдако. Мерем абзори спальниёда. Спальни якум. Ин спальниё дар дарунашон бо ҳамому туалет дорам. Ана ина спальни. Потолокоч гипсокарноҷа натижно истифода набурдем. Мардум гуфтанд ки мақсад дар спальни зарар дорад, ба он хотир истифода набурдем натижно. Ана ҳамому туалеташ. Мерем далши. Спальни дасти рост. Спальни дасти ростам ҳамон хедадраш, ҳамон туалет худаш дорам. Свеча гиром кунем. Ина бародаро, ҳолиам ин объект як мели чикорош як танимта мондагия, мақсад ойнаҳои умумварникошо бояд бичаспонем. ҳайсавое ки материал неста, гуфтем дигар дард накунам, навора партоем, мақсад да канал. Мерем далши. рӯбарумон спальни детская, дасти рост, зали занона. Зали занона бародаро. Зали занона потолокаш натижное. Ина ҷои даруна ки шумо дидестен, ҷои гулдораш 180 сом, ҷои бегилаш 90 сом ҳисоб мекунанд. Мегзарем спальни детскийда. Спальни детский бундам, потолокаша натижное вообще истифода набурдем. Инаҷа бо ҳамоми обши, ҳамоми обшимо туалет. Ҳамаями ҳамон туалетода ҳоли ойнаҳош гирифтагӣ нест бародаро. иншалло ки бо соҳиби хона ягон сумакиш ҷамъ шавад, бо мием мечаспонем шав. боқӣ дар амони аллоҳ, аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша бародаро. дастгирии хитоно дариқ надорен, дастгирии шумо пешравии моe. Ба ҳамин як лайке ки шумо меҷихем, мо хеле хурсанд мешавем. Бо иншалло ки дар ҳақтон дуо мекунем. мумкин ки рӯзқи моро аллоҳ зиёда кунад ба сабаби шумо. аллоҳ нигаҳбонтон боша. бачаҳо, тоҷикистон ба пеш.